моро фиреб кард. дар бораи ҳамун видео мекунем. умуман мо ҳамун мошенника ёфтем. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷаи. Тамошобинони азиз, мо имрӯз барои шумо ду ахбороти нав тайёр кардем, ки ба шумо айни ҳол пешниҳод мекунем ва то охири навор бо диққат тамошо кунен, гӯш кунен, то аз ахборотҳои нав шуморам огоҳ бошен. аввалин хабар тааллуқ дорад ба муҳоҷироне, ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. як хабари нохуша бигем хато намекунем. Федератсияи Россия тасмим гирифт, ки боз дар кишвари худаш карантин эълон кунад. яъне ба мисли вақтҳои пеш хеле ки карантин кардагӣ буд, маҳдудиятҳо тамоми ҷора фаро гирифтагӣ буд, маҳкам будан, ҳама ҷо гашту гузор кардан то ҳатто намемондан одамора, ӯ гуна карантин намешавад. вале карантине мешавад, ки донишгоҳҳо тӯли чандин муддат донишҷӯёро ҷавоб медиҳанд, мактабҳо низ тӯли чандин муддат дарс намехонанд, садиқҳо низ ҳамчунин, ресторанҳо, кафеҳо, дигар ҷойҳо, умуман ҷойҳое ки гаштугузор рафту омад зиёд аст, дар ҳамун ҷойҳо маҳдудиятҳо ворид карда мешавад ва аллакай шурӯъ карда аз 20 декабр дар баъзан донишгоҳҳои Федератсияи Россия маҳдудиятҳо аллакай ҷорӣ карда мешавад ва ҳамин гуна то баъди соли нав дар умум дар ҳама ҷои Федератсияи Россия чӣ гунае ки мо қайд кардем маҳдудиятҳо ворид мешаванд. як бори дигар хотиррасон мекунем, ки ин карантин ба мисли карантини пештара мақсад ҷиддӣ намешавад. ҳама ҷора маҳкам кунанд ё ки гаштугузор кардан намонанд, ӯ гуна намешавад, вале дар нақшашон ҳаст, ки боз дар Федератсияи Россия карантин эълон мекунанд. дигар ахбороти мо оиди маҳдудиятҳо дар роҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ҳозир мефаҳмонем. миёни Душанбе ва Хуҷанд сабаби маҳдудият ва муҳлаташ чӣ қадар аст? дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нез кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷаи муроҷиат намоед. ширкатҳои сохтмонии роҳсозие, ки дар шаҳри Душанбе ва Хуҷанд муваззаф шудагиянд, ана ҳамин ширкат эълон намуд, ки дар роҳи Душанбе ва Хуҷанд як чанд рӯз маҳдудият ворид карда мешавад. шурӯъ карда аз 20 декабр ҳаракат дар масири Душанбе Хуҷанд маҳдуд хоҳад шуд. аз 20 декабр аз соати 9 то соати 13:00 ҳаракат дар масири Душанбе Хуҷанд маҳдуд карда мешавад. ба иттилооти ширкат, ин тасмим дар робита ба оғози корҳои таъмирии дохилии нақби Истиқлол гирифта шудааст. яъне ки туннели Истиқлола барои таъмир кардан аз нав ба ҳамин хотир маҳдудиятҳо шурӯъ мешаванд, аз 20 декабр ворид карда мешавад. яъне аз 20 декабр барои туннели ҳамин Истиқлола таъмир кардан маҳдудиятҳои нав ворид карда мешавад ва гуфта мешавад ин маҳдудият тахминан 10 рӯз давом мекунад. аз ин ширкат ҳамзамон гуфтанд, ки ҳоло роҳҳо пурра тоза карда шуда, ҳаракат дар ин масир бемамоният идома дорад. қаблан ҳаракати ҳама намуди нақлиёт тавассути нақби Истиқлол бинобар корҳои таъмирӣ аз 5 июни соли 2021 ҷорӣ карда шуда буд. ва ногуфта намонад, ки нақби Истиқлол яке аз бузургтарин нақб дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки бо ёрии Эрон сохта шудагӣ ва ба истифода додагиянд. бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамӣ. дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед ва видеои ояндара интизор бошен. видеои мо дар бораи ҳамун шахсияте мешавад, ки моро фиреб кард ва дар проблемаҳо ворид мон кард дар Федератсияи Россия. умуман мо ҳамун мошенника
ёфтем ки моро документ кардагӣ. Баъд дар бораи ҳамон видео мекунем, интизор бошем. Худо ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.